ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам хуб ҳастед ҳамаи шумо. ҳанами курткаҳои беҳусти нахостим нишон диҳам. То размери 56 доранд баъзеҳош. Марҳамат, дарози хушрӯванд. Нархҳои ино 230 сомон, 250 сомон. Анаи қисми дуюм, ряди дуюма тамошо кунед, ҳамашон туркиян. Ино 400 сомонан донада. Видеоро аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвозаи пешина, панҷум ряд ба навор гирифтагим. Инаи киртош боша. Бинед чӣ қадar хушрӯвай, дарозан. Ино 200 сомонӣ. Ози двойкошам ҳастай, ваёшам нишон метиҳам. Ина марҳаматан михе двойка ҳастай. Турецки тоза. Аз ин двойко ма арзонтаракошам нишон дода будам. Айнам дошт 270 сомон. Инчунин ҳаст аз анаи двойка. Иям беҳад фасон. Нархи ино бошад 380 сомон. Дарозаи жемпиршам хе чишам боло будаги кардиганшам дарозаи кирташам дарозаи остиношам бошад. Анамихе фонарик язани бинед чӣ қадar хушрӯ. Аз двойкома шумода медонед 320 сомона буд ба фикр нишон дода будам. Ана инам дошт боша бо дигартар мисол хушрӯтарак. Хулоса беҳад бораи хушрӯ ҳастаям панҷум ряда. Биёед як видеои дигаама имрӯз бироварда будам. Дар уҷаям чизои хушрӯ буд. Анамин аз ами панҷум ряд. Хоҳед омада бо як бор худтон тамошо кунед аз наздик. Анами куртоие ки ҳозир ман нишон додам. Ё ҳамашон фасони хушрӯ. Наметавонед дархост кунед. Доставка қиматтарак шудагиай. Бо ма мефаҳмонамтона ки ҳозир Россия чанд сум шудагиай доставка плиш. Пратар дар WhatsApp ҳамаша мефаҳмонам. Агар каседа дар кор бошад нависед ё ин ки голос равон кунед. Албатта ки ҷавобтона ма мегардонам. Боқӣ саломат бошед. Хайр.